салом тамошобинони азиз, меҳмони навбатии барномаи рӯбарӯ ҳастанд яке аз беҳтарин машҳуртарин ҳунармандони театру синамои тоҷик Моҳпайкар Ёрова. Хуш омадед Моҳпайкар ҷон саломат бошед Дилҷон. студияи Пресс-TG. Ман бояд ба тамошобинон бигӯям ки ман Моҳпайкарро бисёр солҳои зиёдшон мешиносам, лекин намедонам савол додам барои ман душвор, барои ки ҳама ин чизҳои худе ки ман дуюмбора мепурсам. Ман ҳама аз зиндагии Моҳпайкар огоҳ, худе ки дуюмбора аз сар нав барои худам мепурсам. Ба ҳар ҳол барои тамошобинон дар ин рӯзҳои рамазонӣ чӣ ҳол доред Моҳпайкар? дар рӯзҳои рамазонӣ хуб рӯзадор ҳастем, кор мекунем, тамрин дорем ва тайёрӣ албатта ки ба ҷашнвораи ҷумҳуриявии Парасту. Як савол ман боз як казам берун дар бидод. Гуфти масалан ҳунармандо агар рӯзадор бошанд, дар саҳна агар спектакл бошад ки дар он ҷо хӯрдан дар кор, чикор мекунанд ба ҳамонҳо? Медонед ҳамин гуна буд. Порсол намоиши гунҷишкҳо ҳам механданд. Мо рӯзадор будем. Дар он ҷо агар ёдатон ҳаст, як шабнишинӣ аст ва мо бояд нӯшем, яъне як чӣ хӯрем. Ман аввал хусус нанӯшидам. Ман ҳамихе бардоштаму ба гумон вонамуд кардам ки ман нӯшидам. Ҳамихе бардоштаму нанӯшидам. Яъне ҳамун даст мезадам, лекин намехӯрдам. Яъне технически боз мекунед. Бале. Агар ки хӯрдӣ, албатта хуб он маҷбуран нест. Ман медонам ҳозир шумо тамрин карда истодед, дар рӯзҳои Рамазон душвор нест, масалан тамрин, спектакл? Не, медонед, ин моҳ моҳи бениҳоят фикр мекунам ё фасли хуб аст, беҳтарин аст, чун хеле хуб гузашт ва чӣ гуна ин қадар вақте гузашт, мо худамон ҳайрон. Яъне дар тобистон душвортар аст рӯзадор будан, чун гарм аст ҳаво, ташна мемонӣ, мехоҳӣ нӯши бисёриҳо тоқат накарда рӯзаашонро мешикананд. Аммо моҳ, фасл, яъне худи ҳаво ба мо дар ин моҳ, дар ин сол, яъне як фазои гӯем рӯзадорӣ дод ки рӯзаро сабр карда тоқат карда гирифтем. Дирӯз дар Фейсбук як пост мондед ки як филма пайвандаша мондеду, баъд мондед ки ин ман ҳатто сабташ ба ёдам нест ки кадом сол буд, вале ин филм нав баромадааст. Ба ҳайрат шумо она пурсидед. ва он филм номдош одами эҳтиёткор. Ва воқеан чанд сол пеш он филм? Ман филмро тамошо кардам, филм бад набуд. Чанд сол пеш шумо запис кардед? Фикр мекунам ҳозир ман хато накунам, агар соли 2017-18 ба гумонам, агар хато накунам, чун чанд сол пеш буд. Ва инро хатмкунандаи донишкадаи институти санъат ба номи Мирзо Турсунзода Ҳусейн ҳавай ба навор гирифт, яъне кори дипломии ӯ буд ва ин сабт дар шаҳраки Норак буд, сабт кардем. Ва вақте ки ман худам умуман дар бораи ин филм ростиш гӯям фаромӯш карда будам ва як ду-се рӯз пеш ба ман як мухлис аз Хуҷанд аксҳоямро рӯй кард. Ман аксҳоро дидам гуфтам ки ин чи, ин аз куҷо, ин аз кадом филм? Яке гуфт ки ютуба задам, ҳамин дар ютуб нав баромадааст 2023. Яъне бубинед 2023 дар ютуб нав сар доданд. Чанд сари сол гузашт. Ва албатта аз ҳамунҷа ман дар ҳайрат мондам ки барои чӣ ин қадар дер? Яъне ман фикр мекунам филмро ки гирифтӣ, хуб ним сол аст, як сол бояд гардонӣ, бояд ба мардум шинос кунӣ ва баъдан дар ютуб сар диҳӣ. Шояд маблағ шояд маблағ наст бечора бача. Барои ютуб сар додан? Не, барои филм пурра монтаж кардану. Не, ин филм кайҳое монтаж шуда буд. Нахустнамоиш шуда буд? Бале, нахустнамоиш надошт ин филм. Ин филм кайҳое монтаж шуд, ин филм кайҳое, агар тамошо карда бошед, дар поёнаш субтитрҳои русӣ буд. Ва ин филма ба гуфти худашон онҳо ба кадом як ҷашнворае ҳам рӯӣ карда буданд. Соҳиби дипломам шуда буд. Баромад, ман нигоҳ кардам чанд силсила филми артист. бубинед, дар он ҷо ҳам шумо роли ҳамин нақшҳое ки ҳозир типажи шумо бо мувофиқ кардаги режиссёрҳо зани бада бозӣ мекунед. модари бадми, куштомани бадми. Ин гуна ролҳое барои чӣ шумо бисёртар пешниҳод мекунанд? ва чаро шумо қабул мекунед роли куштомани ганда, зани вайронкор? Одилҷон, медонед, шояд ин саволро бисёриҳо ба ман медиҳанд. аз оне ки нақши хубро ҳама бозӣ карда метавонанд. нақши хубро ҳатто шумо ҳам бозӣ карда метавонед, одами хубро. аммо
манфиро душвортар аст бозӣ карданаш ва манфӣ як бозиҳои худашро дорад ва аз нигоҳ аст. манфӣ бозидан ин маънои она надорад ки ту бояд фақат дод занию хошота ҳамехе кунӣ ба ғазаб бошӣ. характер душвор аст. бале характери душвор аст ва пайдо кардани он ҳам нақш офаридани он ҳам душвор аст. аз нигоҳат бояд одам ҳамин як нигоҳ куниву ҳамон одам фаҳмад ки исто ки ман ягон гапи бад гуфтам ё ягон кори бад кардам. ман намедонам барои чӣ ба ман ҳамин гуна нақшҳоро медиҳад. шояд дигар касро намебинам. шояд фикр мекунам ки танҳо моҳпайкар метавонад ҳамин нақши манфиро бад бозӣ кунад. муносиби мардум чӣ хеле ба ҳамин нақшҳои манфӣ одамҳо масалан назарашон фикр намекунед ки агар силсилаи нақшҳои манфӣ шумо тамошобини шумо бад мебинад масалан чунки онҳо бовар мекунанд бисёр аз буд ҳолатое ки бад медиданд аммо ҳоло хушбахтона ҳама маро дӯст медоранд мебинанд мегӯянд ки апаҷон бо як меҳру муҳаббат апаҷон илтимос ҳамин нақшҳои бада бозӣ накунед шумо ба намезебад. охир мегӯям чӣ кор кунам коргардон водор кард ман офаридам ман иҷрокунанда ҳастам. дар театрам аҷиб ки бисёр нақшҳо манфӣ не дар занҳои дар таму дар ҳамон гунҷишк дар модар нигарон буда ҳам келини ганда бозӣ мекард ашки хонини модар занҳои характерноки ганд ба ҳар ҳол чиз зани меҳрубон не масалан модари меҳрубони модари меҳрубон ба назарам медонед модари меҳрубон ҳама модари меҳрубон ҳастанд новобаста аз оне ки ӯ чӣ гуна модар аст. модари бадҷаҳл аст, модаре ки ба манфиати худаш зиндагии фарзандашро истифода мебарад. модар чӣ хеле ки набошад ӯ меҳрубон аст. ӯ фарзанди худро дӯст медорад ва барои хушбахтии фарзандаш ба ҳама чиз тайёр аст. ман модарро бад гуфта наметавонам. аммо чизе ҳаст ки модари меҳрубон дар саҳна будан фикр мекунам ин он қадар душвор нест. филми Муҳиддин сар зад 12 соли интизорӣ вақте ки ман ҳамонҷа ба Хуштома Нигандаро сар кардам офарида ва аз ҳамон ҷо даъватҳо фақат ба ҳамин нақшҳо зиёдтар шуд. дар филми Арӯси замонавӣ ман модари бад набудам. модари меҳрубон, модаре ки фақат ҳамсояш алоҳ мемонду ба гапи ҳамон ҳамсояш кор мекард. аммо дар 12 соли интизорӣ дар ҳақиқат хуштомане будам ки золим будам. дилам ба келинам намесӯхт ҳатто бо ҳамон ишками даъмаш ки Таҳмина Раҷабова нақш офарида буд маҷбур мекардам ки кор кунад. ба ҳастанд ҳамин гуна хуштоманҳо. вақте ки бо Муҳиддин суҳбат кардем Муҳиддин гуфт ки апаҷон шумо медонед ки ин аз ҳаёти воқеӣ гирифта шудааст. бибинед ҳозир якта чиз ки бисёриҳо филм мегиранд дар ютуб махсусан ҳамин филмҳоям индустрияи кино гуфтан мумкин ми ҳамин масалан филмҳое ки ба талаботи масалан баъд бисёр ба талаботи филмсозӣ ҷавобгӯ не ҳозир ҳама филм мегиранд. умуман мо ҳамина равнақи синамо мо гуфта баҳогузорӣ кардан мо мумкин ё не? на ҳамашро. медонед агар ба пуррагӣ гирем чанд силсила филмҳое ҳастанд ки дар ютуб мераванд, филмҳое ҳастанд ки дар ютуб мераванд аз ҳамдигар фарқ доранд. филмҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат вақте ки ту тамошо мекунӣ тарбиявӣ ҳастанд, дарднок ҳастанд, актуалӣ ҳастанд. аммо ҳастанд филмҳое ки бемаънӣ ҳастанд. на аввал дорад на охир. яъне бояд инҳоро барканор кард. талош мекунанд филм бигиранд. не ки зиёдтари онҳо медонед аз сабаби он филм мегиранд ки машҳур шаванд. машҳур мекунанд ҳамин филм фикр ҳамехе мекунанд ки машҳур мешаванд. аммо фикри она намекунанд, андеша намекунанд ки исто ки мардум хуб ту филм гирифтӣ, ту дар нақши асосӣ бозӣ кардӣ, ту ҳунарманд нестӣ, аммо мардум туро қабул мекунад ё не? хуб мардум шояд 1 моҳ, 1 сол, 2 сол мана гирем қабул кунад. баъд чӣ? ман медонед ҳозир каме ташвиш дар чӣ дорам? ташвиш дар он дорам ки вақте ки
نه تنها به من این سوال دادگی هستند و فکر میکنم برای بسیاری هنرمندان حرفه‌ای این سوال دادگی هستند که برای چی میگوید بعد شما بعد همین یعنی هنرمندایی که حاضر هستند بعد شما ما دیگر هنرمند نمیبینیم. بله فقط از جوان‌ها چهره‌های نو کم و جوان‌ها تلاش ندارند. تلاش آنها ندارند که کار کنند. بالای خود کار کنند. تلاش ندارند که یعنی یک کتاب گرفته خوانیم، یک کار برای کار مستقلانه کنیم. تلاش ندارند. شاید برای اونکه در صنعت دیگر آیندهشون رو نمیبینند. معاش کم. پس نباشد روند. شاید به آنجا روند که معاششون 5-6 هزار سوم باشد. بله معاش کم است. با محبت ما عادل جان میدونید ما نیز معاش ما هم کم بود. معاش من 150 سوم بود. درست نرخ و نوا هم اون وقت دیگر بود. بعد دویم بار سر کردم. بله. صبر کردم. و بسیار چیزا نمیرسید. صبر کردم. آهسته آهسته زینه به زینه موقع خود رو در جامعه من گذاشتم. یعنی از چی؟ از انهو مهنت حلال خودم. از کارم. وقتی که من مهنتم دوست دارم، وقتی که من اختصاص خود رو دوست دارم، دلم به همون کارم سوزد، من موفق میشم فکر میکنم. اگر من برای پول کار کنم، بهترش کار نکنم و رفته بلاگری کند. یک چیزی که من تئاتر بسیار میرم مشاهده میکنم تئاتر با که هنرمندای جوان یک صحنه پیدا میشن لیکن تیز میرن از صحنه. مثلا دخترها بسیار نمیستند. در تئاتر شما هم همین حالت هست. شاید به خاطر اون که واقعا آیندهشون نیست در سینما، فقط با طاقت و صبر نمیشد که مثلا برای طلبات زندگیش هست، خوردنش در کار، پوشیدنش در کار. میدونید عادل جان یک چیزی هست که وقتی که من دونم که دخترک اولادور است یعنی فرزند دارد من میفهمم درک میکنم. دختر بغیر از تئاتر میتواند باز یک منبع درآمد دیگری هم پیدا کند. باز رفته میتواند یک جای دیگر کار کند. یعنی حاضر ما امکانیت ها خیلی زیاد داریم برای این. به نهایت زیاد. اما چی میکشد جوان های ما رو؟ تنبلی. میخوان همه چیز تیار آورده با آنها دیگه نمیشود. مخصوصا در هنر هر روز کار کردن. البته میدونید وقتی که هنرمند یک مدت وقتی که از صحنه دور میشود باز برآمدن به صحنه به نهایت دشوار است. یعنی هنرمند از فرم میبراید. شما واقعا یک زمان بعد از ختم دانشگاه شوهر کردید. بله. به ترکمنستان به کجا به ترکمنستان شوهر کردید. این قصه نمیخوام تکرار کنید چون در بسیار مصاحبه‌ها هست. بله. ولی بعد از اونی که اومدید از تئاتر کنار شدید چند سال. در همین مدت شما چیکار میکردید؟ در این مدت من در کجاهای کار نکردم. مثلا در کجا کار کردید؟ در مغازه کار کردم، سوداگر بودم. در بستان سرای کار کردگی بودم. در مهمان خانه مأمور شده کار کردم. حتی بود حالتی که فراش شده کار کردگی بودم. من نترسیدم و شرمم نداشتم. بله. در بسیار جاها کار کردم. در MCS کار کردم، کمیته حالتهای فوق‌العاده. چیکار می‌کردید؟ نجات هرده؟ نه میدونید با من وقتی که کار پیشنهاد کردن در اونجا گفتن سردار شعبه ترجمان. من که معلومات عالی داشتم و من البته که رتبه دادن، رتبه افیسری دادن. چی بود رتبه؟ لیتنانت. بله. و لیتنانت یارو نه. و بود حالت که وقتی که مرا سردار همون شعبه موندن ترمین های اونا دیگر است. یعنی ترمین های کتابی هستند، ترمین هایی که باید نویسی ترجمه کنی تماما دیگر است. من صرفه اونا نمیرم. بعد من شیشتم گفتم که برای چی من جوی یک کسی رو گیرم که نمیفهمم اینه. رفتم عریضه کردم که التماس گفتم مرا با یگم دیگر شعبه گذارونید که نزدیک به فرهنگ باشد. و همین گونه هم شد. گفت که چه خیلی تو سرداری شعبه آینده آیسته سرداری اپرالینی میشوی. نه گفتم در کار من شاید جای کسی رو میگیرم که از من بهتر و خوبتر داند. لباس نظامی پوشیدید؟ بله لباس نظامی میپوشیدم و لباس نظامی با من خیلی میزید. پس اون
ба шӯъбаи бо корҳои шахсӣ, яъне аввал хусус бо оне ки мисол ягон ид мешуд, ягон чорабинӣ мешуд, ба фарҳанг наздиктар буд, дар ҳамон ҷо баъд кор мекардам. Дар он ҷоям он қадар зиёд кор накардам. 1.5-2 сол кор кардам, аз он ҷоям рафтам. дар меҳмонхона кор кардан масалан маъмур ёки умуман дар Бӯстонсаро душвор нест хизматрасонӣ масалан? баръакс, медонед бо ин касбе ки ман омӯхтам, хондам, баръакс муошират, одоб, рафтор, гуфтор. бубинед, мегӯянд ки вақте ки меҳмон меояд, меҳмон баҳои ҳамон мамлакатро аз сарҳад медиҳад. Чӣ гуна ӯро дар сарҳад ки вохӯрдан, аз ҳамон ҷо ӯ баҳо медиҳад ба худи кишвар. вале вақте ки меомаданд меҳмонҳо ба меҳмонхона бо чеҳраи зебо, яъне мо кӯшиш мекардем ки меҳмонҳои мо дар ягон чӣ танқисӣ набинанд. ин кор ба ман хеле каме бештар маъқул буд, чун бо ҳар гуна шахсиятҳо вомехӯрдам аз дигар мамлакатҳо. ва вақте ки онҳо мепурсиданд ки ту куҷо хондӣ, баъд ман ба ҷавоб медодам ки ман дар донишкадаи санъати театри Москва. инҷо чӣ кор мекунӣ? яъне хуб гуфтам бо сабабҳои оилавӣ ман ҳаминҷо кор мекунам. яъне ин чизо буд ва ҳамаи он гӯем ихтисосҳое ки ман кор кардам ба ман кӯмак карданд. то соли чанд кор кардед шумо берун аз театракун? то соли 2006. ва чӣ гуна ба театр баргаштед ва чаро баргаштед? медонед вақте ки додарамро аз даст додам, ягона додарамро, як чизе буд ки тамоман ҳама чӣ бароям баста шуд, барои худам. яъне дигар ҳеҷ чиз намехостам. 6 моҳи дароз дар хона шиштам, тоату ибодат кардам, худо гуфтам ва шояд худо ба дилам медонед як шӯълае андохту гуфт ки ба театр рав. ва пеш аз театр рафтан як дӯсти деринамро дидам дар маркази шаҳр. гуфт ки ту ҳозир бо чӣ коро бандӣ? ман гуфтам ҳеҷ, бекор. гуфт намехоҳӣ ба театр баргардӣ? ман гуфтам не. ӯ корбани театр буд? Не, вале бо фарҳангиҳо шинос буд. ман гуфтам не, гуфтам намехоҳам. як рав гуфт, ту аллакай пухтӣ, яъне ҳозир ту тайёр ҳастӣ, рав ва пушаймон намешавӣ. ва ҳамин гуна ҳам шуд. соли 2008 омадам, аз сифр сар кардам, майда чӣ гуна қабул кардан шумо дар театр баъд як фослаи тӯлонӣ? хеле хуб қабул карданд, чунки ман аз дигар театр наомадам. ман мегӯянд дарахт аз як ҷо месабзад. ман аз ҳамон театр оғоз карда будам кору фаъолияти эҷодиямро, боз ба ҳамон театр баргаштам ва ҳамон одамое ки ҳамон давру замон кор мекарданд ҳамонҷо буданд. маро пешвоз гирифтанд, бениҳоят хеле хуб пешвоз гирифтанд ва оҳиста оҳиста аввалин намоиши кадом намоиш банд кардан шумо? аввалин намоише ки маро банд карданд, хато накунам агар, намоиши кӯдакона буд. Султон Усмонов монда буд, харгӯшаки бодича ки ман дар онҷо рӯбоҳро, нақши рӯбоҳро меофаридам. баъдан боз Мирзоватан Миров намоиш гирифт, чашмони бародари қиёматӣ, дар онҷо нақш офаридам. баъдан боз Султон Усмонов намоиш гирифт, Зани Сарватманд, баъд Дуроҳаи Буруни Чингиз Айтматов ва ҳамин хел пай дар пай намоишҳои кӯдаконаву калон бисёр шудан гирифт ва ман бовар кунед роҳат мекардам. ҳеҷ вақт намегуфтам хаста шудам, касал ҳастам, мариз ҳастам. не, фақат кор, чунки бениҳоят ташнаи ана ҳамин кор будам. шояд ҳамин сабаб шуд ки дар оянда ба филмҳо маро даъват карданд. зуд роҳ ёфтеданд, карьератон гашт нақс шуд ояндаиш. худо ба шукр. аз баъзеҳо ки наметавонанд дуюм бора худашон ҷобро кардан. худо ба шукр. медонед, фаромӯш намекунам вақте ки дар орзуи падарро вақте ки сар кардан оғоз кардам, ман ҳамон вақт аз театр рафтагӣ будам. ғолиб Исломов хона омаду гуфт ки моҳпайкар,
ҳамин нақш бароят аст, нақши ту аст, биё филм ба бозӣ кун. Ман гуфтам не аки ғолиб, ман намерам. Туро тамоми Тоҷикистон нохта мекунад, ту машҳур мешавӣ. Гуфтам не, вақташ биёяд, соаташ биёяд, баъд ман меравам. Ва як бор ҳамин гапро гуфтам, муҳбакар ту кори нақс кардӣ. Кори нақс кардӣ, гуфт. Омадӣ, яъне бубинед вақте ки ман омадам, маро як бора дар 6 ё 8 намоиши кӯдакона халонсолон вод кардан. Яъне вод медонед, ворид кардан. ҳама гумон кардан ки оз ман немегӯям. Не, чихе ман наметавонам. Ман гуфтам майлаш ман мекунам. душвор набуд ба санъат баромадан баъди душвор, фослаи беш аз 10 сол? бениҳоят душвор. Одилҷон, медонед чихе душвор буд ки ҳолате буд вақте ки Султон Усмонов зани сарватмандро монд ва ман нақши асосиро дод. Ва дар он ҷо ман аз уҳдааш набаромадам. 10 сол набудам дар саҳна ва ин якум нақши калони ман буд баъди ин қадар соли тӯлонӣ. Ва вақте ки дод ма тамрин мекардем, не нашуд. Баъд охир гуфт ки равед ягон актрисаи дигар биёред, даъват кунед. Баъд даъват кардан Гулбию Зульфияро. Ман омада дар пардозхона бениҳоят бисёр гирья кардам, аламам кард. Ман худам медонам ки намешавад аз ман. гуфт якум қисмаш, дуюм қисмаш ба муҳбакар метавонад бозӣ кардан. Яъне якум қисмаш як зани фарсудаи мелангадуам, хеле занаки безеб. А дуюм қисмаш ба аристократка, занаки зебо шудагӣ, яъне ҷарроҳӣ кардагӣ аз худаша. Султон Усмонов ки не гуфт намешавад. Мо бояд бо ҳамин намоиш ба ҷашнвораи байналмилалӣ мерафтем Қазоқистон. Ва ман чунон гирья кардам. Нозим даромад, Суҳроб Ҷанҷолов даромад, аки Абдумумин Шарифӣ даромадан. Ором кан, хай ором шав, метавонӣ ту? Ман гуфтам не, ман наметавонам. Ман худам ҳис мекунам ки намешавад. Ва ҳамин гуна ҳам шуд ки нашуд. баъд ман омадам наздики Султон, гуфтам ки аки Султон, ягон нақши майдатараша тед ман ба. Гуфт ки майлаш, мана духтари қассоб, тайёр кун, ман гуфт пага мебинам. Вай духтари қассоб шамширои вазбин қати, ман бояд рақс кардан, аса гуфта ман намехалим. Ва ман ҳамон рӯзу шаб тамринаша сар кардам. То ҳамин дараҷае шуд ки почаҳом хун шуданд. лекин тоқат кардам, гуфтам ман исбот мекунам ки ман ин нақша метавонам. Чун Султон Усмонов яке аз коргардонҳои беҳтарин аст. Ва исбот ҳам кардам. Ва вақте ки Султон Усмонов дид, гуфт ки молодец, мешудаст ку агар хоҳӣ. Ва ҳамин қадар шуд ки албатта ҳама чиз душвор меояд. ҳоло ҳам ба ҳамун лаззату ба ҳамун кайфияти пештара кор мекунед дар театр? Росташро бигӯям, не. Чаро? Намедонам, на танҳо ман аҳамият додам. Бисёриҳо як муҳите пайдо шудааст, як фазое пайдо шудааст ки бисёриҳо бо дили нохоҳам кор мебиёнд. барои чӣ бо дили нохоҳам кор мекунед? шояд фазои худи даруни театр на он қадар хуб аст. фазои театр аз шумо вобаста, шумо ҳунармандои театр масалан? Азизам, чизое ҳаст ки на ҳама чиз аз мо вобаста аст. Яъне чизое ҳаст ки мебинӣ, мешунавӣ, мехоҳӣ гап занӣ, аммо боз ҳам мегӯӣ. чаро шояд ҳамин бетарафии ҷамъияти мо ба ҳамин рӯзаш оварда расонд? Не, ҷамъияти мо хуб аст. театр масалан? Ҷамъияти мо хуб аст. Ҷамъияти мо, ман медонам театри Маяковский хеле пешсаф аст, хеле фаъол аст. театри Луғутӣ фаъол аст. театри мо ҳам фаъол аст, лекин намедонам як муҳите пайдо шудааст ки муҳити носолим. шояд режиссёрҳои хуб кор намекунанд, шумо аз бекорӣ муҳити носолим пайдо мешавад. ман мехостам ки режиссёрҳо берун аз Тоҷикистон даъват кунанд. воқеан театри шумо фослаи байни намоишҳош хеле дер. бале ва мутаассифона
این خیلی موضوع میدونید موضوع به نهایت چی میگن؟ داغ همین گونه موضوع است. من مثال اومدگی بود رژیسور از ازبکستان ترمایمون شدور. بله چی نمیرد حاضر همون صحنه با؟ چون که نظیر موسویف از دنیا گذشتن، رجب گلقاسم و معلومه سلامتشون اونقدر خوب نیست میگویند. انا همین سبب تنبل شدگی هستن. ایواز کردن ممکن نمی اکتوری که با اکتوری دیگری تئاتر یعنی فهم تئاتر دیگر اکتور هستن کو میدونید هر اکتور امپلای خودش دارد. هر اکتور امپلای خودش دارد. مثلا من در نقش نظیر موسویف کی رو میتوانم پیدا کنم؟ شاید غنی جان اولیموف. کم و بیش. در نقش معلومه چی؟ کی رو میتوانیم بگیم؟ کی آنها با گلسره عبدالله و دوبلورن هم بازن. اما یکم مرکز باز نکردین خیلی ما؟ نه و باز کردن هم نمیخواهم. ببینید عموما برای همین تئاتر بالا برداشتن حاضر چی لازم؟ باز تئاتر با طلبات تئاترهای اقلا منطقه برابر کردن، تئاتر تماشابین مثلا نزدیک کردن چی لازم؟ واقعا تئاتر خیلی سست حاضر. من میدونم سست حاضر. یعنی ببینید وقتی که تئاتر به یک ساله نقشه پولی میبندند 365,000 خطا نکنم یک ساله. این نقشه کی میبندد؟ چرا کی میبندد؟ به تئاتر وزارت میبندد. یعنی تئاتر مسئول است که 300,000 به دولت تئاتر. نه اینجا خیلی آمدگی است که 360,000 نقشه کاری، از همون 360,000 باید لباس‌های تئاتر دوخته شود، постановка باید مانده شود، انا авторский باید گیرن، یک گله چیزا. یعنی تئاتر خودش پوشاند، خود کیفا باشد. بله خود. اما چی خیلی میپوشاند؟ تصور کنید چی خیلی میپوشاند. وقتی که من کردگی هستن، اصلا تئاتر رو من کردگی هستن که سفر هنری نکنن با مکتب ها رو یعنی جلب نکنن. برای چی؟ دانشگاه ها هم دشوار است. بله به نهایت دشوار شده است. دیگر مملکت ها ما میرویم وقتی که جشنواره های بین المللی میرویم، ما وقتی که میبینیم که چگونه مردم اونجا تلاش دارن، هم مکتب و هم دانشکده و هم کارخانه و همشون آزادانه به تئاتر میروند. چپته های آنها 3 کرات 4 کرات از چپته های ما قیمت‌تر است. از چپته چند سوم تئاتر بود؟ 10 سومون. و وقتی که سوال میشه خیلی برای چی تئاتر نمیبینید؟ چند پول 10 سومون. یک قیمت. اما با کنسرت کسی که 200-300 سومون است آنها میروند. قیمت نمیگویند. من یه چه نمیفهم در تئاتر هنرمند زنده بازی میکند برای شما تا شما از اون راحت برید، لذت برید، یک غذای معنوی گیرید. برای چی نمیبینید؟ تبلیغات، بله تبلیغات هم سست است در ما. تبلیغات تئاتری به نهایت سست است. یعنی وقتی که من نمایش مونوسپکتاکل وقتی که داشتم یادتون باشد اگر شب تنهایی یک زن، من در فیسبوک پرتافتم، در اینستاگرام پرتافتم، با دوستانم پرتافتم، گفتم تبلیغات کنید. یعنی تالار پر شد. هر بارش انشلاگ بود. تالار پر شد. از چی وابسته است؟ از تبلیغات خوب وابسته است. از هنرمندانی که در صحنه بازی میکنن. من اصلا میخواستم که اگر البته این هم باز پول است. باز گردی پول میآیم. وقتی که در مرکز مثال اون شتوی تابلوهایی که هست کو در همان جا دستگیری کنن و اجازه بدن که هر یک تئاتر رولی که خودش رو تیار کند و چیزلای نمایش‌های خودش رو پرتوید و یک روزیش برابر یک سال بودجت تئاتر شما. انا دیدید نرخ اون شتها یک سالش برابر بودجت یک سال تئاتر شما. انا پس چی گویم من؟ چی گویم؟
театрҳо инқадар пули зиёд надоранд. умар маош ҳунармандо чанд қадар аст? Не, маош акун гӯям ҳар сол шукри худо бо дастгирии ҷаноби олӣ пешвои муаззами азизамон 20% маоши мо баланд мешавад. ҳунармандои ҷавон чанд сум мегиранд масалан? ҳунармандои ҷавон нози қариб 1500 сомон мегиранд ки гӯем агар ҳар рӯз онҳо банд нестанд. бубинед муҳпакар, агар шумо ҳозир яке аз масъули соҳаи фарҳанг бошед, масалан директори ягон театр, хай директор не, чунки директорҳо шуморо чап мегиранд, директори ягон театр не, масалан вазири фарҳанг бошед, масалан вазири фарҳанг бошед, чия якум тағйир метед? Директор беҳтар аст. аз вазири директори ба ҳар ҳол фикр мекунам ки не, директор беҳтар аст. Ба ман директор будан осонтар аст. чия тағйир метед? дар дуруни худи театр ман тағйир медиҳам. худи дуруни театрро тоза мекунам. тоза аз чӣ? тоза аз оне ки хуб бисёр чиё мешавад ман медонам ва барои ҳавай аз ҳамин лиҳоз тағйир додан репертуари театр, даъвати режиссёр, беҳтар намудани вазъи иқтисодӣ ва маънавии ҳунармандон ва муттаҳид намудани ҳунармандон, муттаҳид намудани худи ҳамон коллектив. албатта ки ҷалб кардани ҷавонон дар мо ҳозир ҷавонон намерасад. мо театрҳо фикр мекунам на ин ки театри ҷавонон, бисёр театрҳо аз ин танқисӣ мекашанд. танқисӣ аз ҷавонон. ман ки худ ҳозир дар донишкада дарс медиҳам ва вақте ки ба шогирдонам савол додам ва гӯем апрос кардам ки кадоми шумо дар театр меравед баъди хатми донишкада, аксарияти онҳо гуфтанд ҳеҷ кас намеравад. аксарияташон намераванд. синема мехоҳанд? кино мехоҳанд? не, Россия. пас чаро донишгоҳ омадед? барои аблава. воқеан? воқеан. бубинед воқеан ҳамин вақте ки дар бораи донишкадаи санъат суҳбат мекунем, ман як суҳбат бо ҳошим гадо ҳам доштам қаблан дар ин бора бо Қурбони Собир. шикоят мекунанд воқеан ки дар факултети актёрӣ нафароне ки намехоҳанд аслан актёр шаванд ҷамъ шудага ҳастанд. бале, рост мегӯям. сабаб чи аст ки ҷоя банд мекунанд? фақат ба аблава набояд бошад ки охир бо сабаб. сабаб он аст ки шояд аз он тестое ки маркази тестӣ аст онҳо нагузаштанд ва маҷбуранд ба инҷа биёянд. мефаҳмед? умуман дар ҳамин тӯли солҳои охир чанд бор шумо вазирҳоя дар саҳна дар толор тамошо дидагӣ? оё вазирҳои тоҷик ягон бор театр мераванд тамошо? театри шумо салам? ростиш ба ғайр аз вазири фарҳанги худамон ҳеҷ каса надидам. дигар вазирҳо намеранд? не, пеш он вақтҳо он кас вазири маориф набуданд. он кас он вақтҳо ректори мисис буданд. ҳозира вазири маориф. бале. меомаданд нахуст намоишоба. даъваташон мекардем меомаданд, вале барои бо кадом сабаб ҳозир худашон театрҳоро дӯст намедоранд. ин барои ман як вай аст, сир аст да. намефаҳмам барои чӣ сабаб шуда тавонист ки манъ кардан, яку як бора манъ кардан. фикр мекунам ин нодуруст аст. барои чӣ? дар масъалаи қадри ҳунарманд гап зидем. як режиссёр ман гуфт ки ман гуфтам ки ҳамин фалон нақшат ба муҳпайкар мувофиқ буд. ҳаминҷа баъд чӣ ба нагирифтӣ? гуфти муҳпайкар бисёр талаботаш вазмин, меҳмонхонаи нағз талаб мекунад. масалан мисли дигар ҳунармандо ҳар чизе ки мо пешниҳод кунем нею меҳмонхонаи нағз талаб мекунад, шароити хуб талаб мекунад, қаҳваи нағз талаб мекунад. мо муҳайё кард наметонем. воқеан хат талаб мекунад? бале. одилҷон, агар ман худама қадр накунам, шумо маро қадр мекунед? гӯед ман ҳамин савол ба шумо ман гӯям ки не, ман ба анаин чизоя биёред. ман бояд худама қадр кунам, ҳунари худама, барое ки ҳунари ман маблағ меистад ва ман кори худро хуб иҷро мекунам. аммо вақте ки ҳунарманд розӣ мешавад 100 сомон ба рафта бозӣ кунад, 200 сомон ба рафта бозӣ кунад, ман ин чизро намефаҳмам. 800 сомон дубляж мерам бисёр ҳунармандо. ҳозир нест хел дубляж. ин пеш буд. филмои туркӣ ин пеш буд. тасаввур кунед ки
ту мери тамоми ҳастита дар синемо мебахшӣ, кор мекунӣ, аз он ҷо мебиёӣ ман ҳамин хел ва номерад медурои чиркин, ифлос, ҳичи надорад, роҳат мекунӣ. Не? Ман ки худама қадр накунам, маро одил қадр намекунад. Ин нарху навои пиёзи мо дорем. Пеш вақте ки пиёза майда мекарди, оби дидат мерехт, ҳозир нархаша мебинӣ, гирия мекунӣ. ҳамин хел ҳаст ё не? барои ҳамин фикр мекунанд ҳунармандо чунон пули калон мегиранд, Одилҷон, гонорари калон мегиранд. Шукр мекунам, барои ҳаминашам шукр мекунам, ки ҳаст кор, талабгорам ҳастанд, яъне даъватам мекунанд, шукр мекунам. Аммо агар гонорари мо ба мисли ақаллан гонорари ҳамсояҳои Ӯзбекистон мешуд, боз беҳтар мешуд. бубинед, дар бораи шароит гуфтед, ман чанд субат шумо тамошо кардам, шумо аз қарз мегӯед, мегӯед ки ман ҳамин қарзи бонкам маҳкам мекардам. Бале. Қарзама. Шумо чаро қарздор, масалан ҳамин чанд сол шуд нигоҳ мекунам ки пайваста шумо қарздор. Чиба шумо қарздор? Чиба қарздор? Якум ин ки якум қарзи ман барои хоҳарчим, духтараша шавҳар додам, ба ҳамун аз номи гуфт ки ту гир, ман додан мегирам, қарз гирифта будам. барои тӯи писарам қарз гирифта будам, барои таъмири хона қарз гирифта будам. Ана боз мана ба наздики бачаи мошинаша зад, бо қарз гирифтам. Чӣ кор кунам? Ба маоши ки ман мегирам 2000 сомон, ман метавонам бачаима тӯй кунам? солҳост ки театру кино кор мекунед, лекин унвони ҳунарманди шоистаам надоред. Чаро? Театр шумо пешниҳод карданаш дар кор ки масалан чӣ буда мекунад пешниҳод? Театр пешниҳод карда буд чанд сол пеш. Ман ифтихорномаи ҷаноби олиро дорам. Як бор дигар пешниҳод кардам, ман гуфтам не одамое ҳастанд ки арзанда ҳастанд, ба мисли Нозим Меликов. Ва ҳоло акун гуфтанд ки ҳоло мо туро пешниҳод мекунем. Хуб, ин дар дасти ман нест, Одилҷон. ҳозир унвонот чӣ дорам? Лучоб. Лучобам ба халқӣ дар кор шоиста қид намешавад. гуфта намешад, як шоистаҳоям ҳамҷа мебарад. шоистаҳо сари осиё. мо дар остонаи фестивали Парасту қарор дорем. Ин бисёр ҷашнвораи муҳим барои аҳли театр ҳаст. шумо чӣ пешниҳод мекунед он ва шумо чӣ интизоре доред аз ҳамин фестивал? мо асари Албер Камю бо номи Иштибоҳ пешниҳод мекунем, ки бениҳоят намоиши хеле психофизически, яъне фалсафаи худро дорад ва мавзӯяш мавзӯи актуалӣ аст, мавзӯи ҳозиразамон аст. мавзӯяш он аст ки барои пул шуда одамо чӣ корое намекунанд. ба худатон, ба тамошобинои мо чӣ орзу доред, чӣ дуо доред, чӣ орзуи нек? орзуям он аст ки дар ин моҳи шарифи Рамазон, ки моҳи покӣ аст, моҳи файзу баракат аст, моҳи нек аст, моҳи меҳру муҳаббат аст, орзу дорам ки як моҳ давом накунад. бигзор ҳар рӯзи мо ба мисли моҳи шарифи Рамазон бошад, пок бошад, хушнуд бошад, нек бошад, ба дили мо сиёҳ набошад. саломат бошед, хуш омадед. монам ба шумо тамоми хушбахтиҳо, нақшҳои беҳтарин ва корҳои муҳимтарин орзу дорам, ҳам дар кино, ҳам дар театр. Саломат бошед.